Се ту панҷ сум чанд сум мешавад? 100 сум. Чор ту як сума? 20 сум. Ҳафт ту шаш сума? 7 сум. 19 ту 10 сума? 50 сум. Намад. Се ту ду сума? 40 сум. Правильно. Сигари куҷо ёр хонди, аз ёд кунӣ? Ёро мактаби панҷ да. Мактаби панҷ директортон ки буд? Директормон аки ки? Аки бобиш. Номиш ки амра? Мадисоев не. Пахта пахта мекунад. Чор кра се? 35. Правильно. Ҳафт кра нӯ? 45. Диди, ҳамаш медонад ки. Нӯҳ кра чор? 35. Се кра як? 75. Панҷ кра панҷ? 45. Нӯҳ кра ҳафт? 35. Се кра се? 75. Не, ки медонам, намедонам. Садриддин Айнӣ кия? Бобоҷон Ғафуров.